маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид қатномаи махсусро аз рӯи пешниҳоди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳти унвони 10-солаи байналмилалии таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда қабул намуд. Тавассути қатномаи мазкур давлатҳои узв ӯҳдадорӣ гирифтанд, ки ҷиҳати пешбурди сулҳ, муколима, ҳамбастагии байни наслҳо ва ба хотири арш гузоштан ба хотири сулҳ ин қатномаро қабул намуданд. қатномаи мазкур боз як бори дигар мавқеи Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арзаи байналмилалӣ ҳамчун кишвари ташаббускор нишон дод. Аз ин пеш ки якчанд ташаббусҳое ки аз тарафи ҷомеаи ҷаҳонӣ вобаста ба иқлим, об қабул гардида буд, Ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамчун ҷумҳурии ташаббускор бо роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нишон дод ва моро аз як давлати аъзои Созмони Милали Муттаҳид ба ҳамчун кишвари ташаббускор муаррифӣ намуд. қабули қатномаи мазкур бевосита дар имрӯза шароит як мавқеи хос дорад ва саривақтӣ мебошад, зеро ба ҳамагон маълум аст, ки дар аксарияти минтақаҳои гуногуни ҷомеаи ҷаҳонӣ муноқишаҳо рафта истодааст ва имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ бояд як санади махсусе бояд пешниҳод намояд, ки барои хотима гузоштани ин ҷангҳои мусолиҳаомез ё ин ки задухӯрдҳо нишон диҳад ва қабули чунин қатнома, ки бевосита бо ташаббуси Пешвои миллат пешниҳод гардид, барои таҳкими сулҳ, хотима гузоштани муноқишаҳо ва хотима гузоштани задухӯрдҳо бисёр саривақтӣ мебошад. қабул намудани қатномаи махсуси Созмони Милали Муттаҳид зери унвони 10-солаи байналмилалии таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда бевосита барои ҷорӣ намудани фарҳанги сулҳ, барои ҷорӣ намудани моҳияти сулҳ бисёр саривақтӣ мебошад, зеро имрӯз Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки худ солҳои аввали соҳибистиқлолӣ ба ин задухӯрдҳои мусаллаҳона ҷанги шаҳрвандӣ гирифтор шуда буд, моҳият ва мавқеи сулҳ ва мазмуни сулҳро бисёр пос медорад, ки худ аз вартаи чунин ҷангҳои хонамонсоз баромадааст, мехоҳад барои наслҳои оянда, барои тамоми минтақаи ҷаҳон як қатномае бошад ё ин ки санади махсуси байналмилалие бошад, ки барои гузоштани пояҳои сулҳ, барои гузоштани мавқеи сулҳ дар ҷомеаи ҷаҳонӣ пояи махсус гузошта бошад ё ин ки санади махсуси байналмилалӣ гузошта бошад.